салом алайкум бародаро. 27 июли соли 2025 иншааллоҳ ина моҳиёро нишон медиҳем. партуш бас моҳиёро бин. хаб кадомида ки моҳӣ майда дар кор боша номероро гуфта мегузарем. илтимос дар комментариҳо нанависонед моҳӣ чанд пул чӣ хел. ягон кас нархи ҳам маҳсулотша дар комментария гавна мезанад дар публика. лични занг мезани шахсида ба гав мезанам. мақсад номеро 96 22 63 90. барои нархш агар бигем қимат нест, ай тамоми ҷоро бигаре нарх чанд пул ба биёин занг бизанед. ай нархи любойш арзон аст. ина моҳиё дури баъд нафирмон пеш биён. номероро як бор дига гуфта мегзарем. номеро 96 22 63 90. ба ин номеро ватсапам ҳаст. дар бораи касали моҳира маълумот медиҳем. касе ки моҳиёш касал шудагиай дорушам ҳастай мода. кадомида ки доруш дар кор боша ҳамин вақт доз фақат дар тамоми ҷумҳурӣ бели амур мирдестай. мақсад дорушам дорем. гап зада мегзарем. мақсад фақат занг бизанем халос. дуртар фир бисёр не монамро бихолӣ бес. хаб партам ҷира нимҷа партам бес. бота бигим омад. Ne